ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон ТЖ. ҳиҷомат бепул барои шумо. аз ширкати шифофармо дору харидорӣ карда аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занед ва онҳо шуморо ҳиҷомат бепул мекунанд. ин аксия то иди қурбон идома медиҳад. барои ҳамин имкониятро аз даст надиҳед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз ду Бронкс Оливейра гуфт ки барои чӣ муҳорибаи онҳоро ба дигар саҳна кучонданд. ман осеб доштам. ман дигар ҷангвари навкор нестам ва ман набояд ки ба муҳориба бе омодагии хуб баром. ман ҳозир ҷангвари пуртаҷрибаам ва бояд ки боақлона кор кунам. ман дар UFC аллакай 13 сол мешавад ки баромад мекунам ва ман набояд ки дар чунин ҳолат ба муҳориба баром, танҳо ба он хотире ки рақиб, тамошобинон ва UFC хурсанд шаванд. мо талаб кардем ки ин муҳорибаро ба дигар саҳна кучонанд, чунки ҳамин гуна ман 100% омода мешавам. пеш ман ба муҳорибаҳо бо 50% омодагӣ, бо 30% тайёрӣ мебаромадам ва дар натиҷа шикаст мехӯрдам. ба одамон шавқовар он аст ки муҳориба чӣ гуна ба анҷом мерасад. ту ё ғолиб мешавӣ ё мағлуб. ҳозир ман пурра тайёрам 100%. осеб на он қадар калон буд. акнун ман 100% сиҳатам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки аз аввал муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Бенил Дарюш бояд ки рӯзи 7 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардид. аммо аз сабаби осеб гирифтани Оливейра ин муҳорибаро ба санаи 11 июн кучониданд ва акнун муҳорибаи онҳо рӯзи 11 июн дар турнири UFC 289 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. шаби гузашта мухлисони тоҷик мухлисони Муин Ғафуров дастгирии сахти худро нишон доданд ва ҳамчунин ҳамдастагони хориҷии Муин. шахсоне ки дар зали Кайзен MMA якҷоя бо Муин Ғафуров тамрин мекунанд, дастгирии худро нишон дода Ғафуровро барои шомил шудан ба UFC табрик карданд. биёед тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров шаби 3 ба 4 июн дар турнири UFC Fight Night баромад мекунад ва рақиби ӯ ҷангвари хатарноки амрикои Ҷон Кастанеда хоҳад шуд. муҳорибаи онҳо дар вазни 61 килограмм мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. дӯстон, мо навор оиди тарафҳои сахт ва сустии Муин ва рақиби ӯро омода карда истодаем. чанд рӯз мо рақиби Муинро омӯхтем, муҳорибаҳои ӯро тамошо кардем ва ин чиз вақти зиёдро мегирад. ҳозир навор омода шуда истодааст ва ҳамин ки тайёр шавад мо ҳатман пешкаши шумо мекунем. чемпиони вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня дар муҳорибаи Роберт Уитакер ва Дрикус ду Плесси прогнози худро дод. эҳтимол аст ки Роберт ӯро шикаст дода метавонад. аниқтараш ман фикр мекунам ки Роб ӯро дар дуюм раунд манъ мекунад ё ин ки ӯро тамоми 3 раунд мезанад. Роб чолоктар ва дақиқтар аст. ягона имконияти Дрикус ифлос ҷангидан аст, аммо бояд гуфт ки Роб низ ифлос ҷангидан метавонад. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ман 70% ба ғалабаи Уитакер медиҳам, аммо ман мехоҳам ки Дрикус ғолиб шавад, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Роберт Уитакер ва Дрикус ду Плесси рӯзи 9 июл дар турнири UFC 290 баргузор мегардад ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба рақиби навбатӣ Адесаня мешавад. дӯстон, шумо дар ин муҳориба ба ғалабаи кӣ боварӣ доред? метавонед фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.